Салом дӯстони азиз, инҷо саҳари рӯза. Ман бачаам Садиқ бурдесам. Дамо ҳама ҷо савза кам ки боша хунакай камтар курткаи ғафз шапка дохтагим бачама мактаб тамоши каникул неки Садиқ каникул надора намера мега Садиқ ба зуд мебиёремаш ҳозир гарди 3 рӯз наёбад боз справка қиста мекунам. Бачама Садиқ дар мондом та почта меравам якбора аминка яду чи заказ карда будум ҳавай боро омада почтада рафта гирифтан дар кор дар Амазон буд. Дар ҳамин ютуб як канали блогер аз Чечения занака дидам картоша скидка кардагӣ буд барои моҳи шарифи Рамазон 1000 рубл буд, сари Рамазон буд. Якта заказ кардам, пули пошташам вай гирифт сраза обши 1500 ғалти қати пули пошташ. Ина моҳи июн биёд 2 моҳ мешава почтаи ман аҳнеки бираса ҳамун як карта як ду бор навистимаш ҷавоб наметия ҳамун чеки ки рӯи кардагия поштада спордагия чека номер аста номера дар интернет мезанам мебинам почта рӯи кардагия омадагия 7 май дар ҷои централни почта ба ҳамун ҷо омадагия 7 май почта ҳеҷ ҷо дига ҷунбидагӣ нест ай у ҷош куҷо рафтагия номаълум. яду бор навистимаш ки мақсад ман поштама нагирифтам кода дар интернет мезанем ҳамин хел нишон додеста ҷавоб наметия хубтараш ки ай ҳамин одамои шинос мешинохтагӣ худат заказ кунӣ вай хубтара ки бо суроғ мекунӣ мисол ягон чи ҷавоб мега ё ки хаят ҳичат кардан метавона ин мисол ношинос ки аст намедуни намешиносиш заказ ки мекунӣ митафанд мекунан бо менависиш ҷавоб наметия. Ана чанд бор шуда ҳамин одамои садавот заказ ки мекунам боро миям мераса дераш ҳамин 4 рӯзда миям мераса. наиҷада ман магазин рафтесам барои Аҳмадҷона либосхарӣ майдаки аст ҳар рӯз қад ки медавона либос дар кора ҳар моҳ Жемчужна плаза либосхарӣ рафтесем. ҷамо макдональдс дадем дар макдональдс оператсия дадем ами таркул центри жемчужна 3 метажда детский магазино астай макдональдс ҳам ҷои мехӯрдагиёрам дар ҳамин 3 метажа оператсия дадем боло меберам гашамчика манзараи хушрӯ авай хушрӯ камтар панавор гирам шаҳри шумо гахтан боло чиқдar хушрӯ ҷои тамошо хушрӯ вай боло в общественных местах. Средства индивидуальной защиты всегда можно приобрести в торговом центре. Обращайтесь за помощью на стойку информации. Берегите себя и близких. инам посилкама гирифте омадем хона кӯҳиш кунем.
Айҷа як кирта ба духтарма заказ кардаги будам. Як шарф ба худма. Анаи кирташа дар ки теҷи аминка диюм ид буд эфир кардаги будам. Ай канали ки дар канали худаша эфир кардаги буд. Дар хонаи апай Зулфия буд. Канал дорам ва ёрам худ савдо мекунад. Дар хонаи ҳавай буд. Гуфтаги будам ки кадоми якум то 6 ҷора ҷо буд. Гуфт кадоми будроя дар эфир ҳамо одамода кирта пурса мекунанд. Ман дар ҳаваё сеюм одам ё чорум одам будам. Ҳавайда кирта вай кардиям. Киртаи ҳавай рӯй кардай падаркара. Падаркара рӯй кардай. Паладной. Айоли ҳуиш мекунем бо та остина кош резин дора. Паладной мулой маки хушру будай. Намхед. Анаи киртаи дароза ба духтарма заказ кардам. Ай аминка. Ина пешакаш. Материалш хушру будай, маечни будай материалш. Киртаи хушру. Маъқул шид. Ина бо вай будай. Поҷомашам қачи будай. Анаи сафра. И шарфа. Иш манда чиш маъқул шид ки таи вайда қиртиқда бастанда кнопка дора. Не кнопкаро агар бинед вақте да вай сард мебанде я параша я кнопкаро маҳкам мекунӣ. Пештар худом шарф ки мезад сӯзанак мезадем ки ин кнопка удобна ва и параша да сард то маҳкам мекунӣ то метӣ. Хеле ман гирифтам. Ҳазор раҳмати калон ба теҷи аминка ки бора сари вахроӣ мекунад. И барои киртарам раҳмати калон ки туҳфа мисол ки дам конкурс хеле худаш ки лавз кардаги буд ки ман туҳфа медим я 6 нафар агар будроя сраза дар эфир иштирок кунад. Ай ҳамо иштирокчиҳо як нафараш мо будем. Инам се чиз духтарои намин мола манози як бор дар сарам дохтам. Бисёр маъқул шид. Материалшам хушру. Маечни ғавсакай. Ита намечуртай сарад. Кнопка дора. Имна бокҷу кнопкаш хушру. Бисёр удобна сарда места. Агар ки бигирем пушаймон намешавем. Бисёр хушру. Материалшам качествашам намхе. Мо магазин рафтем шо сёёка карда нашид. И қати ҳамин шавҳарам кайф магазин дорам. Ҳамун ҷои риаде ки се дар кора хонада мисол мегем ки амта чиз харидан дар кор ба ҳамун риади ҳамун чиз раҳ мегарда. Фақат теска гуфта нашид сёёка карда. Ядубор ман амин материал харидам. нишон додам. Як дута савол дода комментария ки аги ҷо гирифтӣ. Ин амин магазинои ткани нависаги магазинои ткани гирифтам. Ана инаира барои чӣ гирифтам? Болишт. Як дута болишт дорем ва як болиштои матчалкагита мулоими хушруа. Худаш сафед буд. Ман рӯкашак вайш кардаги будам. Ай Тоҷикистон я намуд аднатони вилюр буд. Ам тари кардам. Вай ҷазир шидай безеб шидай. Хостам ки болои ҳавая нав кунам. Дар ҷае қа кофтем. Ягом намуд аднатони наёфтам. Баъд инам намуда гирифтам. Ай ҳами дурозиш дуроза. 1 метр гирифтам. Дуроза. Ду болиш даже зиёдӣ мекунад ду болиш. Намехели. Баъд инаи розвира. Ами чӣ буд? И дар пеши ҳамун кассаи савдогар и кусок мондагия. Кусок ами материалое ки савдо мекунанд. Мисол 1 метр ё ки 1.5 метраш ай рулон зиёдӣ ки мекунад.
ҳавая баъд амита таҳ мекунам дар пеши касса мемонам кусок мегӯям кусокҳои зиёдӣ арзонтар мефурӯшам ай нархи худаш арзон ине чӣ хеле ки мебинем метри 810 сомай метраш 810 сомай мо иҷа 607 сом гирифтем боз и 1,5 метра мо 607 сом гирифтем 50 копейка ё 50 чия ҳам хеле гирифтем ида вай кара 1,5 метра материали хушро та трикотажа медава материали хушро ира гуфтам ки ха ягон вақт ба духтарам кирта мекунам аднатони хушруа ами аҳамият бутӣ ҳамун пешои касада амтари кусок боша арзонтара ба он нархи хучуне бо арзонтар мегире қариб 50% скидка мегире байдам бо амта бо замо гирифтам дата барои кадушора ки мисол ки чиркин кишид хушро симат мекунӣ замоқати барои шуштан замо гирифтам ва иҷа плечи гирифтем 32 рубли плечи гирифтем ки дар кор мешавад хеле ки дар видеои пештара нишон додам ман айфон материал ки рӯй кардам яшча пеши дузанда бурдум ана дигароша худам духтеса майда майда чӣ хеле ки мемеда параи чим тофтеса мошина дарз духтеса ина инора манта бо дет мерафтем ману карас хона дузанда рафтам ҳамҷа набирачаша дидам духтардор шудагӣ буд набирадор буд духтарак ман духтара нағз мебинам рости хостам ки карат бо барм карта ки дузандаи квартираш кучидай рости камтар дуртар рафтае успед накардам ман та картачаш гирифтам ба он гудакака недринша бинед иҷаш кнопка дора маҳкам мекунӣ духтараки нағз мебинам вай дидам ҳавасам кард гуфтам ми карат барам ман ягон киртача мебарам вая як киртачаш гирифтам анаи изорчара гирифтам шқати як комплект гуфтам пакет дарост мекунам мебарамаш ба ам духтарака ки вай дига квартира оли рафтай номаълум ки ман мерам хонаи вай дига намерам иш номаълум дига ин аст дар детский мес скидка рафтеса росига мо ба чиз харид мекунем ба картаи детский харид мекунем бо арзонтар меғалта модар барои бачама харид кардам иша изорча уже оста оста қад давндеса ҳар рӯз ҳар моҳ бигем ки либос дар кор мешавад бачамда ина иша гирифтем бо касивошам хушро инаи вандам качара гирифтем ба фикрам калон айтана шуд ами магазин мерай либосои майдаро ки мебинӣ ҳавасат мекунад мехоҳӣ ки ҳамаша ҳама чи ятаи бигириша неки бисёре ба ҳамин бачама либос гирифтагӣ майда шидагӣ қад бисёр астаи хонада бо инаи спартификатчара гирифтем барои берун биромадан ки мисол майдатарак тая майка намебурориш ай болои майка ягон чӣ пӯшонданда ин ҳамира гирифтемаш баъд инаи майкако барои хона пӯшиданша янеми ду тараф ба як нарх гирифтем 299 рубл гирифтем барои хона пӯшӣ дута майка инаи хеле майкачабо гирифтем майкаи остиндароз бо ина изорча аёдами калонда либоси кӯдаки майда бисёр хушрӯй фасона инаи бурукчара гирифтем барои кӯчада бировардан буруки тунукака барои сезони ҳозира ба якта тари игрушка гирифтем барои берунда бозӣ карда коляска маҳкам кардан
хел харги рӯзе мекашед чойхто медиҳам кӯдаки майда тез қад медавона ки моҳи дига да боли боз дар кор шава хел ҳар карат ки магазин бирам мегӯм ки ми 2-3 мегирам басе ки ҳар моҳ мисол либос дар кор мешава қад кардесай магазин медирам дига хидмат дошта наметавонам мехоҳам ки то чанд мебинам либосакҳои хушрӯ ай ҳама ҳаваё ман бигирам яктаи дутаи либос гирам хариди имрӯзаи мо ҳами қашид инаҷа ман барои амдота падушам пора кардисам чихоли болоша ина мо духта шидем боиштора замок часпондем ино мачалка ҳам даронаш мулоимаки хушрӯа барои кӯдакҳо рӯзона ки бозӣ мекунанд ки мешинанд таи сарашон дамонданда хушрӯа то чӣ холиш кардем замокам часпондем чиркин кишид мисол удобна ки сниматш мешуд бо мекашиш ако бо одамои чеварам ҳастанд фикрӯхтон дар комментарий нависен ки оядаш биромадаисам ё не дузандагира кам кам айхид кардесем дар ҳами ютуб бисёртар кадоме ки влоги киртадӯзӣ дорам ман ҳавоеро тамошо мекунам каму беш ба худам ягон чиша айхид мекунам ягон ҳунарша ягон ҷое ки мисол ки намефаҳмам ҳамун ҷоша айхид мекунам дар хона худам кирта пора карда майда духтесам мо параклиника рафтем аҳиҷа ҳай параклиника омадем бачаи димангим чашмош варам кард 2 рӯза мо хиёл кардем айру гурдуҳоша бурдем ки гуфтан несозаи бухора ягон чи аллергия додагия майда ки ма вай кардем прививка кардем ҳар моҳ мебарем прививка мекунем ҳар хона рафтесем кӯдако қиста доранд ки ҳафтоваи гармаи ҳаво мора вай бар берун бар ҳозир мерам хона бо ваёша гирифта як ҷоя берун мебурем гулои қоқифачқи шукуфтаи хушрӯм маҷоз зард инҷа қати кӯдако берун омадем кӯдако бозӣ кардесиян камтар бозӣ кунанд бефарашан ба хона ки даромадан қарор мешинанда гулои хушрӯам бӯйшам буланди хушрӯа
вақте дар хона мемонӣ бушай ҳада газ сари одам дард мекард, гарам мешасад. ҳар намуд светош ҳастаи ҳами ярес чиндем бурдум дар кухоне мондум ки сари одама гаранг мекарда. и гулора бинен чихе хушрӯ гули қоқуф, ҳамаш то болора гули қоқуфа чихе зарди хушрӯ. баҳор ҳамиш хушрӯ ки ҳама ҷо гулзор, савз, хушрӯ. Сулаймон, и коғаза учисница барои чӣ дод? Это? Не, инайра. Не, бумажкара. Это символ России. Ҳа? Символ России. Нафаҳмидам. Это символ России. Чӣ дар садик двойка палчо ё пятёрка? Пятерка. Ҳа? Пятерка. Двойка? Пятерка. Пятёрка? Да. Молодец. иҷа берунда соат 11 шавад. Дамо бели нуч сар шида як ҷои муда. Нигоҳ кунед чӣ хеле мебинед соат 11 шава, не ки беруно рӯшана, немта қад торик намешава. Бели нуч я 2 моҳа ё ки 3 моҳ давом мекуна. Магазин рафтум, ай магазин омадем, камтар берунда хостем ки ҳавои тозада бишинем. Бо бели нуч ки буд рӯшанӣ, камтарак ба навор гирифтум. Амихел хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда